муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо намояндагии миллии ширкати байнидавлатии садову симои мир яке аз ҷашнҳои бостонии мардуми аҷам ҷашни наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. Ба ин хотир саҳни ҳавлии муассиса идона ороста шуда шумораи зиёди хони наврӯзӣ густурда шуда буд. Дар ин чорабинии идона намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон, кормандон, роҳбарони маҳфилҳо ва таълимгирандагони муассиса иштирок намуданд. Зимни суханронии хеш баромадкунандагон ҳамагонро бо фарорасии наврӯзи хуҷастапай табрик намуда изҳор доштанд, ки ҳамасола ин ҷашни ниёгони мо бо хуррамиву хушрӯзгорӣ ба таври хоса таҷлил мегардад ва мардум арзишу суннатҳои неки онро пос медоранд, ки ташкили хони ҳафтсину ҳафтчин паёмрасонӣ ба мардум ба воситаи маликаи Наврӯзӣ аз ҷумлаи анъаноти мондагору наҷиби ҷашни фархундапаи Наврӯз ба ҳисоб меравад. Ин суннатҳои некро бо тамоми унсурҳо дар ҷашни наврӯзии муштараки намояндагии миллии ширкати байнидавлатии садову симои мир ва муассисаи давлатии маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе мушоҳида кардан мумкин буд. дар маркази шаҳрӣ яъне дастархони наврӯзиро омода кардем ва мо бисёр хурсанд ҳастем, ки дар ин ҷо чунин чорабиниҳои фарҳангӣ мегузарад ва мо иштирок мекунем. Дар дастархони мо хӯришҳои наврӯзӣ яъне баҳорӣ мебошад, ки аз он ҷумла хӯришҳои бадахшонӣ низ ҳастанд. маврид ба зикр аст, ки ин чорабинии идона маҳз бо ташаббуси ширкати байнидавлатии садову симои мир баргузор гардида, ин иқдомро маркази наврасону кӯдакони шаҳри Душанбе бо хушнудӣ дастгирӣ намуд. Суманакро ҳам кормандони ширкати мир давоми як шабонарӯз омода намуда пешкаши иштирокчиёни чорабинӣ махсусан кӯдакону наврасон гардонинданд. Намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон, вазорату идораҳои мухталифи кишварро дар даромадгоҳи боғи кӯдакону наврасони пойтахт санъаткорони ҷавон бо барномаи театри кунонидашуда истиқбол гирифтанд. Меҳмонон аз намоишгоҳи пешниҳодшуда, ки фарогири ҳунарҳои мардумӣ ва расму оинҳои миллӣ буданд, дида намуданд. Дар қисмати дигари намоишгоҳ таомҳои миллии тоҷикӣ пешниҳод шуда сазовори баҳои баланди меҳмонон гардиданд. Дар саҳни боғ варзишгарон низ маҳорати худро аз рӯи намудҳои гуногуни варзишии миллӣ нишон доданд, ки ба меҳмонону иштирокчиён писанд омад. Дар ин баробар аз ҳар гӯшаи боғ садои суруду мусиқӣ танинандоз гардида аз он шаҳодат медод, ки ҳамагон аз омади Наврӯз хеле шоду сарфарозанд. Ҳамчунин кӯдакону наврасон зимни баромади худ дар бораи таърихи пайдоиш ва ҷашнгирии ин иди ниёгонамон баромадҳо намуда шеърҳо қироат карданд. Аз тарафи таълимгирандагони маҳфилҳои эҷоди бадии маркази кӯдакону наврасони пойтахт ва ноҳияҳои он барномаи рангини консертӣ пешкаши аҳли нишаст гардонида шуд, ки мақбули ҳамагон гардид.